ассалому алайкум бародарони азиз, субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. умедворам ки хуб ҳастед, саломат ҳастед. курси имрӯзаро ба шумо пешниҳод менамоем. Бонки миллии Тоҷикистон $100 1249 сомон, 100 евро 1322 сомон, 1000 рубл 166 сомонӣ. Спитаминбонк $100 1180 сомонӣ, 100 евро 1268 сомонӣ, 1000 рубл 167 сомонӣ. Алифбонк $100 1190 сомонӣ, 100 евро 1270 сомонӣ, 1000 рубл 167 сомонӣ. Амонатбонк 1000 рубл 167 сомонӣ, $100 1249 сомонӣ, 100 евро 1322 сомонӣ. Бонки Эсхата $100 1190 сомонӣ, 100 евро 1260 сомонӣ, 1000 рубл 167 сомонӣ. Коммерсбонк $100 1249 сомон, 100 евро 1322 сомонӣ, 1000 рубл 166 сомонӣ. Бонки Ҳумо $100 1240 сомон, 100 евро 1330 сомонӣ, 1000 рубл 160 сомонӣ ва 50 дирҳам. Душанбе Сити $1000 рубл 167 сомонӣ.